Шумо намоза мехонед, зинора мекунед, намоза мехонед, арақхӯрӣ мекунед, намоза мехонед, тӯйҳои фасод мекунед, пас фардо боз талаби шафоат кардан, ин худаш айб аст. Дар як инсон хиёнат кунад, пас он бира ёрдам талаб кунед, ин чӣ маъне дорад? Сураи Муъминун агар тафсири Қуртубиро тамошо кунед, الزانی لا ینکح الا زانیه، ҳамин сураи Муъминун аст, ояти 14 аст, валлоҳу аълам. Ҳамин оята тафсири Қуртубида ҳазрат чӣ мегӯяд? Мегӯяд: من زنا, кадом марде ки агар зино кард, فسخ نکاحه بینه و بین زوجته, никоҳаш байни худаш, байни занаш бурида мешавад. Кадом марде ки агар, дар тафсири Қуртубӣ, дар тафсири ҳамин ояте ки الزانی لا ینکح الا زانیه, дар тафсири ҳамин, дар тафсири Қуртубӣ мегӯяд, ки агар кадом бачае ки ё кадом зане ки агар дар зино мубтало шуд, дар ҳол никоҳи ё бурида мешавад. Ҳар фарзанде ки аз ино меояд, ҳамаш ҳаромӣ ҳастанд.